Бачаҳое ки Митсубиши пурсидагӣ буден, хоб як ёфтем, солаш 2008. Хоб, боз як салоншам мегирем, бародаро, бинем. Салона бинем, телевизор, коробкаш автомат, 193 000 пробег дорад. Боз як қафоам мегирем, бачаҳо, бинем. 11:00. Ҳуҷҷатҳош қай тонировка чанд хайна та? Ҳуҷҷатҳош қай тонировкааш? Тамом шуда. Тамом шудага. Нархша чанд қайти? 8000 доллар. 8000 доллар, а? Ба химон чанд қам мешавад? 85 тан. Номеро телефон табдим онон? 909 909 00 00 89 84. 89 84. Хоб, бародаро, ман номеро акаем онон, занг мезанем. Хай, бо барои шумо пурратар маълумот метавам. Хоб, ина, бародаро, як Мазда дига ёфтем. Иш Мазда 6, солаш 2002, газ бензин, газ евро 4 задагия. Хоб, ҳози бачаҳо меравам, аҷо шахшу ба навор мегирам, бо худтон пурратар маълумот мегирам. Ҳози як салоншам мегирам. Opel чӣ буди номуш? Opel чӣ буди марки? Чикор кард? Марки мошин Opel чӣ буд? Ҳами ин Мазда. Ҳуҷҷатҳо шарти ака чархайна? Ҳа, фоида ҳуҷҷат дорад. Ҳама ҳуҷҷата дорад. Ҳама ҳуҷҷата. Газ, бензин, Газ евро 4. Моторш чанд объём? Мотор 2.2. Нархша чанд тафт ҳам ҷой мешинад? Ҳамин охири шака 30 000 ай. 30 та. Хоб, бародари, номеро акам ҳамон, занг мезанем. Хай, бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Номеро телефон табгӯ, ака. 905 40 01 3. Хоб, бачаҳо, ман номерошам мемонам, занг мезанем. Ягон дар надору хака? Ягон як амарзат ралиш мекунӣ, тамом. Ягон кор дига намекунӣ. Як амарзат ди зад мешавад. Бародарое ки бисёр 015 гуфтагӣ буден, хоб, як гуфтагим, солаш 2003. Боз ҳам аҷои мошина хусу ба навор мегирам, бародаро, не ки мошина срош намефурӯша. Хоб, ина бо яктон бинен. Боз як салоншам мегирам, бинен. Не, не. Салон ҳама кожаный, бачаҳои назинем, бухтон 400 қазия мошина. Ҳуҷҷатҳо шарти чанд хани, ака? Ҳуҷҷатҳош? 10 моҳ. 10 моҳ. Ба чанд сум ҳам ҷой мешидаги? Ҷой мешидаги 13 та. 13 та. Номеро телефон табгӯ. Бози, бародаро, номеро шамаи моно, занг мезанем. Хай, бо хати худашам суҳбат че 931 86 19 58. Бародарое ки Ауди пурсидагӣ буден, хоб, як Ауди ёфтагием, солаш 96-ум, Ауди 4 объёмиян. Хоб, як Пешам бинем бародаро, ҷа салоншам мегирам. Хоб, кондитсионерш кор мекунад, ҳамаш қоида бародаро. Хоб. Yani var besin, on peut Liter samufel mamufel kaloka. Мотор шакая бигирем. Салон ҳама қоидавия. Оҷа моторшам мегирам, моторшам бинем. Моторошон чанд анака? Як ҳашт ду. Да, я биём. Газ, бензин, Не бензин. Бензини холия? Газ чида? Чӣ хеле баъд газ холишам? 100% тамом аст. 10 та. 10 та да? 100 та. 100 та мегардам. Хоб, ҳуҷҷатҳо шафти чанд хай? Ҳуҷҷатҳош як сола. Як сола? На, ин як ҳафташ. Хоб, нархша чанд тай баъд акам ҷой мешидагиш? Ҷоям тогириш 25. 25 та. Хоб, бародаро, лозим номери акама мемонам, занг мезанем. Хай бо хати худашам суҳбат шем. Бо барои шумо пурратар маълумот мета. Номеро телефон табуг ака. 918 918 34 34 65 65 89 89. Мошин ҳами шаҳра ака? Ваҳдат. Ваҳдат, ҳа? Хеле масъалаи задагию пусидагиш. Ина хеле гош галуша. Краска заводуская ширагия? Ёзи ҳами. Ҳамаш дора зан. Лобои штора, на? Бародарое ки хурдаи санъат пурсидагӣ буден, хоб, инак та гуфтем, солаш 2002. Инак ай пешам бинем бародаро. Номерош не ки транзита. Хоб, боз як салоншам мегирам, салоншам бинем. 169 000 пробег дора. Хоб, салон ҳама қоидавия, ина бо худтон бинем. Як ам мотор ша бигирам. Хоб, бародаро, як моторшам мегирам, бинем. Моторш чанда меёр ака? Да, я? Ҳуҷҷатҳош чанд хайна ака? Як сола ҳуҷҷат дорам. Хоб, баъд ҳамин ҷои меширавӣ чанд сум бошад? 22, ҳа? Хоб, номерои телефон табуг ака. 904 42 41 41. Хоб, бачаҳо, ман номерои акаро мемонам, занг мезанем. Бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Мана Астраҷи. Мана ба хоҳиши бисёр бачаҳо, ки оқилои нағз нағз ба навор бигирем, дар мошинбозори шаҳри Душанбе ман воқеъ ҳастам. Мана мошинҳоро ба навор гирифта истодаям. Шумо агар аҳамият дода бошем, мана нархи мошин чӣ хел боло рафтисааст. Мана тарафҳои мошин. Заводской краска шаят ага. Мана родной краска шудааст. Мана заодно мотора ба навор мегирем. Дар релай? Салон шаяк ба навор бигирам. Одарҷон, мебахшед. Салони ана Астра Джи. Хоб, рулевой система. Мана скамейкои пеш. Хоб, мана аяқи. Опа, ку додарҷон, ком выпускай? 2000 тоза. 2000 тоза. Хуб, ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷат надорад, ҳамон ҷага бензини холи аст. Бензини холи. Объёми мотор? Вагон 1.6. 1.6 просто. Чанд сум? 38 38 40 ҳазор нависом. 40 000. Агар қизи харидорӣ кунам, муомила мешавад? Муомила дорад. Хуб, номери телефон? 933 933 31 31 40. 31 31 40. Раҳмат, саломат бош, занг мезанам, муомила кун. Кемри д, мана Кемри д. Мана и бародар барои савдо мана бозори шаҳри Душанбе овардагиай. Хоб, ма тарафҳои мошина ҳамаша. Хоб, мана мошин, мошини мана Тойота Кемри ду. Мошин, мошини американка. Хоб, тарафҳои мошина бовиза ба навор. Салон шоғози ҳама каса мебинем. Хоб, мана салони Кемри ду, 33 33. Рулевой система. Хоб, мана скамейкои ақиб чӣ хел хушрӯ, скамейкои ақиб. Хоб, ози мепурсем як ҷоя, иҷа чақчақ мекунем. Хоб, акаҷон, ком выпускай? Ҳуҷҷатош? Яксола ҳуҷҷат дора. Объёми мотораш? Газ, бензин? Ҳардуш. Чанд сум? 108. Агар қизи харидорӣ кунам, боз муомила мешавад? Раҳмат, саломат бош. Номери телефон? 900 71 73 87. Раҳмат, саломат бош, занг мезанам, муомила.